بسم الله الرحمن الرحیم. Бедор шаве, дил, ки ҷаҳон мегузарад. Бедор шаве, дил, ки ҷаҳон мегузарад. Вин мояи умри ройгон мегузарад. Дар манзили ман махусбу ғофил манишин, аз манзили умр корвон мегузарад. Бародари азизи ман, корвони умри ту ба поён расида истодааст. Рӯзе ба манзил мерасад, боз ту дар дори дунё мондаӣ. Ҷавони нозанин, ҷавоне ки ман барот як сухани зебо мегум. Ҳабиби худо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд, ки ҳар оина муҳаббати дунё, дороии дунё чашми дили шумо, чашми сари шуморо кур мекунад ва шуморо аз ёди худо ва расул дур мекунад. Дунё дӯст доштанӣ нест, бародари ҷаннатии ман. Ва ина бидон, ки азизи худо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам барои ману ту ин хабарҳоро гуфтанду бирафтанд. Бародари ҷаннатии ман, пеши мардум каҷ макун гардан, ки ҳайронат кунад, обрӯят бурдаву баъдан пушаймонат кунад. Суфраи дил боз кун дар ҳолу дар вақти суҷуд, пеши Аллоҳ кун гадоӣ, то ки султонат кунад. Э соили гадо, ба дари шоҳ нола кун, то раҳми подшоҳ ба ҳоли гадо шавад. Султонӣ мехоҳӣ? Худо барот султонӣ додааст. Салтанат мехоҳӣ? Худованд барот салтанати дунё ва охират додааст. Ҳукумат мехоҳӣ? Худованд ҳукумати дунё ва охирата барот муборак кардааст. Медонӣ, ки Парвардигори Рабулиззат дар ҷамъи малоик гуфт, ки ман халифаеро дар замин қарор метум, ки он бандагони ман ҳастанд, бандагони солиҳу бо тақвои ман ҳастанд. Бародари азизи ман, ҷавони нозанин, бас аст охир. Рӯ ба даргоҳи Худо биё, карам бин лутфи Худовандигор. Гунаҳ банда кардааст, ӯ шармсор. Гунаҳро ману ту мекунем, ӯ Парвардигор аз ману ту шарм мекунад. Медонӣ, ки чӣ қадар Парвардигори меҳрубон аст? Медонӣ, ки чӣ қадар Парвардигори банданавоз аст, ки ману туро дӯст медорад? Бародари азизи ман, ман барот мегӯм, ки ба умеди умри дурӯза нашав, ки оқибаташ тамом шуданист. Медонӣ, ки рӯзе ҷасади зебои тура садо мезананд, ки фалонӣ ғассола биёр, фалон касе ки бадани маита мешӯяд. Ӯ бадани зебои ту бо дигар дастҳо шуста мешавад. Дигар худ шуста наметонӣ. Ҷасади зебои худата дигар шуста наметонӣ ва дигар он либосҳои зеборо дар тан кардан наметонӣ. Мебинӣ, ки бадани туро мешӯянд, ва мебинӣ, ки дар тани ту кафан мекунанд, ва мебинӣ, ки туро мебардоранд ва ба сӯи олами қабр мебаранд. Бародари ҷаннати ман, дар дори дунё ғам махӯр. Охӣ, ту ғамхоре дорӣ, пас ӯ ғамхор ғам бихӯр ва ба даргоҳаш даст бибардор, то ки наҷот биёбӣ. Ғам махӯр, эй банда, ғамхорат манам. Ин ҷаҳону он ҷаҳон ёрат манам. Чанд рӯзе ҳар куҷо хоҳӣ бирав, бозгашти охири корат манам. Ҳар куҷое ки мере, бозгаштат ба сӯи Парвардигор аст, ба сӯи ӯ Парвардигоре, ки ману туро халқ кардааст, ба сӯи Худое, ки ману туро ризқ додааст. Бозгашти мо ба сӯи ҳамун Парвардигор аст. Пеш аз оне ки мо ба назди ӯ Парвардигор мерем, бояд ба амали солеҳ даст бизанем, амалҳое ки наҷоти ману ту бошад, амалҳое ки баъд аз даргузашти ману ту моро ба некӣ ёд бикунанд. Бародари азизи ман, аз саҳар то ба бегоҳ дар суҳбат ҳастӣ, дар сатрҳои телефон ба ҳар гӯшаш медароӣ, як бор ба сафаҳоти Қуръон назар накардӣ. Умри худата беҳуда зоеъ кардӣ. Бародари ҷаннати ман, бозам барот мегум, ки ина фаромӯш накун, ки аз ин бехабарӣ ту рӯзе пушаймон мешавӣ. Дар даври ҳаёти расули акрам Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам як ҷавоне назди Расулуллоҳ омадан, гуфтанд: «Эй паёмбар, барои чӣ Худо мана намезанад? Ҳамаи сарвату молу амвол дорум, неку Худо мана намезанад. Гуноҳ мекунам, тамоми амала мекунам, Худо мана намезанад.» Хандае карданд. Ҳабиби Худо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам чӣ гуфтанд? Сукуте карданд ва баъдан гуфтанд, ки Худованд туро гумроҳ кардааст, ки ёди Худо кардан наметонӣ. Ин задани Худо ҳаст. Худои моро гумроҳ накун. Илоҳо, воқифи бар ҳолу зорам, ҳаме донӣ, ки ҷуз ту кас надорем. Илоҳо, гар биронӣ, вар бихонӣ, ҳаме чу бандаи беихтиёрем. Илоҳо, гар набошад тавфиқ аз ту, миёни оташи дӯзах гуморем. Парвардигоро, тавфиқ рафиқи мо бандагонат бигардонӣ ва анҷоми кори моро ба хайр бигардонӣ. Ва Парвардигоро, марг ба суроғи мо нафирист, то модоми моро мағфират нагардонӣ. Ва Парвардигоро, аз худут масъалат мехоҳем, моро муҳтоҷи худут бигардонӣ. Парвардигоро, банда хато кардем, банда бемуҳаббатӣ кардем, бари мо муҳаббат кардӣ. Банда тавба мекунем, даст мебардорем, дастҳои моро ба сӯи мо холӣ нагардонӣ. Худоё, дуои моро мешунавӣ. Ва Худоё, тавфиқи ҳидоят барои бандагона насиб гардонӣ. و ستر حجاب اسلامی را در زنها و دخترهای مسلمین نصیب گردانی. جوان نازنین، برادر جنتی من، میدانی براد یک سخن زیبا میگم که پدر امام ضیایی رحمت الله علیه روزی در چهره فرزند نگاه کردن و میگفتن که الناس معادن کمعادن الذهب والفضه. و سخنم توجیه بکن برادری که الان صدای مرا گوش میکنی. همین سخن میگفت و گریه میکرد. الناس معادن کمعادن الذهب والفضه. روز همسر نازنینش گفت ای مرد، این چی سخنی است و چی گریه میکنی؟ گفت این سخن محمد صلی الله علیه و سلم از زبان گوهروارش گفتن که انسان معدن است، از انسان ها معدن ها برون می شود. از این فرزند من نمیدانم که چی معدن است، و مانند معدن طلا و نقره دیگر معدن هایی که به طریق شستن اونا بیرون می شوند. برادر جنتی من، هر یک کدام من و تو فرزند داریم، اونها معدنی هستند که باید از اونها معدن ها برون بیاید. به طریق استفاده بردن اونها را ما باید سبق زندگی خود ما بدانیم که چیکار کنیم. همین سخن می گفت دایم پدر امام ضیایی شبی از شبها میگه در خوابش حبیب خدا محمد صلی الله علیه و سلم در خواب دیدن. محمد صلی الله علیه و سلم براش میدانی چی گفت؟ گفت امام ضیایی را به سوی مدینه بر و در نزد یگام عالم بگذار. را فردا که از خواب بیدار شدن برای همسرش گفت سر بدن فرزند ما شستشو بکن و در تن لباس زیبا بکن و سر موی او را شانه بزن که ما این برای خدا میبرم. امام ضیایی را بردن میگه به مدینه، در حضور یک عالمی گذاشتن. از بین 5 سال و 10 سال 20 سال مکمل درگذشت. روز پیر کمپیر در خانه نشسته بودن که در کوفته شید. وقتا که در رها کردن دیدن جوانی زیبا، جوانی خوشگل، با عمامه، با لحیه نازنین، یعنی بارش مبارک، عالم کل. از بین 5 سال و 10 سال گذشت. از یک امام ضیایی رحمت الله علیه 100 عالم درست شد، 500 مسجد بنا شد. ببین عزیز قلبم که از یک امام ضیایی رحمت الله علیه اینقدر عالم ها به دنیا آمدن. من و تو هم عالم های داریم، من و تو هم فرزندهای داریم، فقط آنها را تعلیم دادن در کار. میخواهی فرزندت برای تو نجات دنیا و آخرت شود، برای او علم بیاموز، قرآن بیاموز. آخی برادر عزیز من، قرآن چراغ دنیا و آخرتی من و تو است. ایدی قربان شد و در کعبه صحبت می شود، آه و ویلای او نزد حضرت می شود. هر که قرآن خوان کند فرزند خود را در جهان، در قیامت روی او ماه تابان می شود. میخوای که ماه تابانی روز قیامت، پس فرزند به قرآن خواندن تعلیم بده تا که کامیابی دنیا و آخرت خداوند برای تو نصیب گرداند. امروز برادرای عزیز من نگاه میکنم فرزندان را ما رو به کامپیوتر و برنامه های خود ریز و برنامه هایی که طبیعت اونها را دیگر میکند، فکر ذهنی اونها را دیگر میکند، ما پابند اون کرده ایم. جوانای نازنین، از داخل این سایت اینترنت هایی که من و تو داخل میشویم چیزهای لازمی اونا بگیرین و دیگرش رد بکنین. به خاطر خدا اونا را از بین ببره و با اونها نگاه نکنید، زیرا چشمای نازنین شما و وجود نازنین شما بیمار میشود. قاسیت القلوب میشین، قلب های شما میمیرد از یاد خدا و رسول. این بود مطلبی که من برای سمع شما رسانیدم بنده، و انشاءالله که از شما امید دارم که با این گفته های بنده در عمل میشوین و رابطه رو با خدا پیوست میکنین. باور که جوان نازنین، انسان های هستن که در خانش آماده عشق توی دامادی و عروسی فرزندش است، برای فرزندش جامه آماده دارد که جامه شهید در تن میکند، و در جای دیگر میبینیم که مادر کفنی فرزند میدوزد، و در جای میبینیم که مادر برای آرا و تارا داختن دختری نازنینش که او را عروس میکند، و در جای دیگر میبینیم که عروس های نازنین به زیر خاک میبرند. چندین شهی نازنین و چندین عروس های نازنین به زیر خاک رفتن. نوبت به من و تو رسیده است، نوبت به من و تو رسیده است. کنون آماده باش آخی برادر عزیزی من، جوان نازنین، دست از دار دنیا بکش، چنگ به رشته خدا بزن، در حلقه نور در نشست بکن، بر این کشتی های محمدی که علماهای گرام دارن در اونا نشست بکنین، در حلقه اونا بنشینین، نفع بگیرین، سرمشق زندگی خودتان این برنامه ها رو بسازین تا که شما کامیاب دنیا و آخرت باشین. وگر نه الا که فردای قیامت حسرت ندامت میخورین. در محضر رسول الله میخورین، میگوی فلانی من امتی تو هستم، ای محمد من فلانی امتی تو هستم. میگه وای بر حال تو آره امت، من از تو آره امت بیزار هستم. تو امتی چی بودی؟ در دنیا با ما رابطه پیوست نکرده بودی، به حبیب خدا محمد صلی الله علیه و سلم درود نفرستادی. این چی امتی هست؟ بس است آخی برادر عزیزی من. دست خواهی چون صدف مکشای پیش خاکیان، هرچی میخواهد دلت از عالم بالا طلب. دل تو چی میخواهد؟ یا خدا من از تو این میخوام، Барот муайё мекунад. Эй Худо, ман аз ту он мехоҳам, барот муайё мекунад. Як бор намегӯй, ки Худо, ман аз худат худато мехоҳам. Чӣ Худои банданавозӣ ҳастӣ, Худое ки лоиқи ибодат ҳам ҳастӣ. Бо сидқу муҳаббат иттифоқӣ ва иттиҳодиро аз ҳам назанем ва бо ҳам якҷо бошем ва дӯстдори миллату ватана, дӯстдори бародаротон бошем, бо ҳам якҷо ва бо ҳам муҳаббат кунем ва Худои меҳрубон, аз даргоҳат масъалат мехоҳем. Ё Раб, дили мо ба маърифат доно кун, чашми мо ба ҷамоли Мустафо бино кун. Рӯзе ки чу лола сар барорем зи хок, дар равзаи Мустафо моро маҳво кун. Ва баъдан, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.